Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Имрӯз якшанбе бозам мо меравем якҷоя бо аҳли оила. Кӯдакҳоро мебарем азбаски ҳози гармия камтарак мегардонем бо меоем. Дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед, ҳатман ки ба шумо низ маъқул мешавад. дӯстони азизу меҳрубон, бонувон ва занони муҳтарам, донишҷӯён ва духтарони гиромӣ, ҳамаи шуморо ба компанияи Faberlic як бори дигар ба кор даъват мекунам. Дар компанияи Faberlic шумо дар хона шишта тариқи онлайн интернет кор мекунед ва соҳиби пулҳои калон ва тӯҳфаҳои беҳтарин мешавед. Дар ин компания аз шумо ягон чиз намеравад, фақат ки шумо таварабарот мекунед. Чизҳое ки шумо мехаред фақат дар хона истифода мебаред. Маҷбурӣ нестай барои харидорӣ намудан. Ва як-ду духтарак дар ман навист ки чӣ хел ҳамин маҳсулотҳоро заказ кунем. Барои заказ кардани ин маҳсулотҳо шумо ҳатман ки дар ҳамин номерои болои экран буда нависед. Ба шумо ҳамин Хатичабону мефаҳмонад чӣ хел регистратсия кардан, чӣ хел мардумро ба кор даъват кардан ва чӣ хел соҳиби тӯҳфаҳо шудан, ҳамаашро мефаҳмонад. ҳамин хел шумо корро шурӯъ мекунед. дӯстони азиз, вақте ки шумо дар ягон кас мехоҳед тӯҳфа кардан ва наметавонед бо кӯдаки майда ба мағоза рафтан ё ягон таргови сентр рафтан, шумо дар ҳамин ҷои шишта телефонро мегиред, чиз хоҳи дилхоҳтона мегиред, интихоб мекунед ва ба шумо оварда доставка мекунанд, дар хона метиҳанд. И ҳамаш беплай, дӯстони азиз, ва шумо тӯҳфаи беҳтарина ба хешу табор ё ин ки наздикони худ метавонед тӯҳфа кунед. Дар ин компания аз хӯрока, пӯшока ҳама чӣ ҳастай. Барои ҳамун касоне ки бекоранд, занҳои хонашин, ягон намуд документ дар кор нест. Новобаста шумо дар кадом давлат ҳастед, дар Туркия, дар Россия, дар Тоҷикистон ё ин ки Узбекистон, ҳамаи шумо метавонед дар ин компания кор кунед ва командаи худро дошта бошед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Влоги хумона азизу меҳрубон, мо инҷо омадем. Ман якум соле ки омада будам. Инаи доми инаиш небуд, он разносвет нишда. Квартира доштем 3 этаж. Ва инҷа қарибак буд мона. Ҳар рӯзе июн медромадем. Кӯдакон набуданд, ки ягонташ набуданд. Барои ҳамун ҳозир ҳамин кӯдакҳоро ҳаминҷо овардагем. ҳозир айдироншам нишон метиҳам тонам. ҷои хушрӯи бениҳоят, дурнуш ҳама чӣ дорад. И ҳафта кӯдакҳоро иҷо овардем. Мамаш кати май, Фариза ҳама вақт кати папаш, ҳасони ҳама вақт ай пас. Мем хали бодр омадем, нишон метиҳем. То охири влог бо мо бошед. дӯстони азизу меҳрубон, аллакай мо наздик шидем. ҳозир дарони ҳамин таргови сентр июн медароем ва баъди шумо пешкаш мекунем. ва инҷа мо омадем. чӣ хеле ки гуфтум дар ҳамин видео ки дар инҷа детски игравои ҳамин чӣ хушрӯ буд, калони хушрӯ буд. мо маҳваша фақат меовардем. Фаризаро якум бор овардастем ва ҳамун мутаассифона набудай. ва дар инҷа дар ҳамин кӯдакҳоро дар ҳамин поездча сувор кардем. Бениҳоят хурсанданд. Хай чӣ хеле ки дидастем. ва инҷада ки музика буд, барои ҳамун ман овозаро киштум. Ай болош гап задастам автор мезананд. Барои ҳамун нахостум автор бизананд. Барои ҳамун ман камтарак чӣ кардам. Кӯдакҳо бениҳоят хурсанд. Дар ҳамин савор кардемшона ва камтарак як 10 минута 15 минута як тов додам таргови сентр. Бениҳоят ҳамин таргови сентр калонай. Мутаассифона бисёри мағозаҳош маҳкам шидай. Намедонам барои чӣ. Покупателош кам буд, чӣ буд, намедонам. Барои ҳамун боша бисёр мағозаҳош маҳкам. Ва дар инҷо омадем. Зоомагазин будай. Камтараки ҳамин ҳайвонора видео кардам ва инаи тутичакҳои хушрӯ
неҷа пешаки бенамутак хай бо рафтем Фариза бениҳоят нами экскалатор мегӯянд ҳамиро дӯст медорад. Ҳамида боло буромада истем. ин рӯз чӣ хеле ки шавҳарам ваъда кардаги буд кӯдакода барои KFC мебаромтона гуфта овардагшона хай якум хӯрдан сер кардан. Баъд бозӣ рафтем. Инаҷа дедист ки амихали игравои чӣ будай площадка некем и бепул будай барои то 6 соларо бепул кӯдакои мо 4 солаву 6 солаан барои ёдо бепул будай. Хеле дар ҳамиҷа бозӣ кардан. Хайҷада духтаракои русакам будан. Ма гуфтам аку кӯдакои мо русиро намедонанд ки маҳваш медонад просто гап намезана. Як духтаракати дугуна шид ҳамиҷа хеле бозӣ кардан ва Фариза камтарак ҳози метарса барои ису рафтан ҳози майдатарай. Маҳваш аллакай ба ғайрат шидай мегарда хушрӯ ва маълум шид ки вай забони русиро медонистай. барои ҳамон кати мо гап намезанам. мо ягон савол битем қавоқоша духта местан некем ихел гап мезана. иҷа Фариза боло буромад гирья кард. Ма буромадам гирифтумша бод инаҷа давомша бозӣ кардасе. маҳваш кати дугунаш давид рафт намедонам куҷое рафтак. барои ҳамон ма тоқа Фаризаро видео кардам. иҷа камтарак хеле туртурак дора ҳар ҷо меран кӯдакоро қанда мебинӣ. барои ҳамин Фаризаро омадам ай боло гирифтам гирья кардаиста буд. камтарак амира видео кардам гуфтам шумода нишон медиҳам ҳатман ки шумо бо кӯдакотон тамошо мекунед ва ёам завқ мекунанд. мо буромадем ай июнмон остановка омадастем. ҳози автобус меоем мерем. нами хелхай ҳози харид кардагием камтарак бисёр не камтарак нишон метиҳем. камтарак я подарка метиҳем. ин остановка рӯз бозор шо маъни банд сумро меғалтмо барои вай ҳози хай гармай мебуроем. хай бо хунук шид бо намебуроем ку ҳам хунукам шо шумо маро мебуроед маҷбур инам хел хаёли камтарак харид кардагием бо падарка додагиам. обязательно нишон метиҳем то на ё неки май охирия чишида на сок мехӯед сок. дӯстони азизи меҳрубон мо хона дуромадем. чӣ хеле ки гуфтам харидагиамона нишон метиҳем. хай телефони Сония дар инҷа парт будай. я дута либосак харидем дакишон да Фариза кати маҳваш бо рӯз я ду рӯз пешам харида будем бод нав харидем. баъд ма худум да чӣ харидам баъди чандин солҳо як крем харидам. мози чизакҳои маҳвашона нишон битем. ира хай Сонияда харидем барои да хона пӯшиданаш. инаира маҳвашда гирифтем барои ягон камтарак салқин меша барои да берун пӯшидан гулияд рафтанашда бо калготки дудона якташ инаи да Фариза инаиш да маҳваш сафедиш да маҳваш розовиш да Фариза. инаира Фаризада инамира Фаризада гирифтем. вай розовира чӣ хеле ки худтон медонед нағз мебинам. баъд бо гирифтем як таи дига футболка маҳвашда гирифтем. ҳама ё хай уқа чиам нашид хай бо я дзвачка ҳама ё хай намедонам чанд сум шид 2000 шид 2000 рубл шид. баъд якта чек додан мона ай инаи компанияи Соколов ҷое ки тиллоҳоай нуқроай авайда я инами чӣ меган ба тоҷики чӣ мешами клончик
ба тоҷикӣ намедонам чӣ меша. Инами кулончики нуқрагира падарка гуфтан аями магазин. Рафтем язнатон гуфтак местивая чикада биё мерем гуфтак гуфтам биги гуфтам гирифта ина кулончики майда ки хушрока ята нигинак дора. Хайма чӣ хеле ки хай худтон медонед мада сипичкаи нуқраам ҷо бурда буд ҳавайда мемонем охе зарар намекуна. Инам хеле ҳами қичи харидем ози айхумо бо нишон метиём. Бо Соня да худуш якта инай хеле харидай намедонам спартификай якта сиёҳ. Ҳеҷ ягон гул ягон чӣ надора. Баъд ма худум чӣ хеле гуфтум да худум якта хеле харидам крем. Ай магазини косметикаи Корея харидам аку. Гуфтум беята корейский бигирем ку чӣ хеле боша. Гирифтум инайра гирифтум. И увлажняющая барои рӯ. Корейский кремо хушрӯй мегам барои аввал гуфтум бея борак ма бигирам ку чӣ хеле боша. Баъд як дута ина хеле ткановые гирифтум бо. Як дута ткановые гирифтум. Ма ягон бор хай уқа кремам кадаги нестам. Як крем тонални ай компания Faberlic гирифтагим беҳтарин айваям ма уқа намекунам вообще намекунам ам бугем меша ма тамоман намекунам барои вай гуфтам ку я бор бигирам букунам чӣ хеле меша рум камтара қоқ шудага барои вай ина миёра гирифтум. Баъд инаира гирифтум. Иёра гирифтум инаиша бо падарка додан. И крем барои дастай. Ира падарка додан хай. Инам хеле хай дӯстони азиз. Иҷа хай инаи чи кефсимона уҷо иқ хӯрдем сер кардем баъд иқаш зиёдӣ кард гирифтем омардем. И мумкин хай зиёдӣ намекарду бо тез буд барои вай кӯдакон нахӯрдан гирифта хай овардем хона. Инам хеле дӯстони азиз ирӯза влоги мо фақат аями харид сар шиду ай берун ай гаштан. Инами хеле омадем хона дуромадем шукронаи худо. Хай бо ядуи чи дига бо ай магазин харидем савчаву хеле чизо. Баъд омадем хона. Хулоси гап ирӯз фақат язнатона банкрот кардем. Кисоша холӣ кардем бо пага коррӯй мекунем. Инами хел. ҳамин хел як рӯзи истироҳати мо ба поён расид. дӯстони азиз худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Дар паноҳи худо бошед ва ҳатман ки дар ҳамин номулҳои болои экран буданд нависед. хайр.